Салому алайкум, дӯстон. Ба хотири ҳама мерасонем, ки каналҳои 53 «Звук есть, изображение нет» ҳам хеле шидагиай. Эти микробы созданы с помощью генной инженерии. Ҳамаи каналош, ҳамаш не, я Белковые желе тихоходки. 10-таш, Микробы сделали остальное. 10-таш, На ощупь как желе. почти я 10-таш Настоящее желе. нишон метаҳад, дигарош ҳам хеле шидагиай, бародаро. «Звук есть, изображение нет» ҳам хеле шидагиай. Ба ҳама гуфтани бародаро, я ҳисоби пакет нест, алоқхонашен и ҳама дами проблема шидагиай. И технический проблема. Они намерены поднять стадо и заставить его Ҳозир ина, бародаро, ма Это говорит о том, что его новая работа якчандташ кор мекунад. Ина русский роман, русский детектив. Дорогих иномарок, зачем вы гоняете старый? Ҳозир бе русский бестселлер, дальше бо чи ай, ҳозир РТ, РТ Планета. В Курском приграничье ракетный Но НТ Мир. местный аналог из Дальше шам хеле гуфтаем, рӯзҳо «Звук есть, изображение нет». Где память Хулоса, бародаро, я забвением 10 тех, кто освобождал эти концентрационные я 10 зиёдтар, ба фикрам, ҳаме кор мекунад каналҳо, 10 канал зиёдтар кор мекунад. Дигарошам хеле «Звук есть, изображение нет». Лучше, бародаро, ма 80 мегзарем, барое ки ҳамин каналҳои соз, каналҳои созеш ҳам хеле чӣ шидагиай. Я и ушел. «Звук есть, изображение нет». Каналҳои соз, каналҳои соз, ТВ тысяча, киноа, ҳама мужское кино буд, Киномикс, ҳама кино хеш. Перевозчик 3. Бародаро, беҳтараш ҳама 85 мегзарем. 85 каналош бепроблемай, ҳамаш кор мекунад. Пытается вытащить нашего парня. Ягон проблема нестай дар 80 градуса. Ина, бародаро, 80 градуса ҳамаш кор мекунад. Живая природа. Дальше мира гуфтаним, бародаро, ки айби прошивка нестай. Дальнюю от рефери для того, Воқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем, бародар.